салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш 20 сомай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, назди бозори Балх. Дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. Квартира ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар пеши ҷамоати Чимтепа, поёни Гипрозем. Дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда дар дастон метиҳанд. айни ҳол ремонт рафтааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, Мавлончари боло, 12 сотиқ замин, 6 дархона, кухни, баня, об суве доимӣ ҳаст. пеши хона бетон кардагӣ. ремонти хона бошад замонавӣ. ду тарафи хона дарё мебошад. нархаш бошад бо маслиҳат. оғили калон дорад. дарахтони мевадиҳанда доранд. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. рақамҳо ватсап ҳастак. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши бозори Нав. якомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 130 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи срочной фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. якомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 125 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, Чоруқдарон. дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 80 метр квадрат нархаш бошад. 110 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон. якомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 230 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона бо мошинам алиш карда мешавад.